дар дукони коркарди маҳсулоти гӯшти ба Шаҳрванд Муҳсинҷон Тоҷибоев, сокини 34-солаи ҷамоати деҳоти Ёваи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров тааллуқ дошта, маҳсулоте омода мешавад, ки ба талаботи бехатарӣ ҷавобгӯ нест. Ин маълумот зимни санҷиш тасдиқ ва аз рӯи ҳолати ҷой дошта парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардид. Фаъолияти паси пардагии Шаҳрванд Тоҷибоев Муҳсинҷон Муҳиддинович соли таваллудаш 1987 истиқоматкунандаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуровро кормандони шӯъбачаи минтақавӣ шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ҷамоати Ёваи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ошкор ва нисбати охирон дар асоси моддаи 209 кодекси ҷиноятӣ барои истеҳсол, нигоҳ доштан, интиқол ё ба соҳибияти каси дигар додани мол ва маҳсулот, ки ба талаботи бехатарӣ ҷавоб намедиҳад, парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардид. Гумонбар шуда дар хонаи истиқоматиаш воқеъ дар кӯчаи Шарқи ҷамоати деҳоти Ёва дукони коркарди маҳсулоти гӯштӣ ташкил намуда, ба омодасозии гӯшти қиммат, таҳияи гӯё гӯшти босифат ва тару тоза аз каллаи чорво машғул аст, ки асосан дар бозори Панҷшанбе барои фурӯш пешниҳод ё ин ки ба баъзе аз ошхонаҳо дастрас карда мешавад. Зимни санҷиш манзараи нобоб гурӯҳи кориро ба ҳайрат овард. Аз дукони мазкур 61 адад каллаи моли калони шохдор, 27 адад каллаи моли майдаи шохдор, 30 килограмм мағзи сари моли калони шохдор, 33 килограмм забони моли калони шохдор, 17 килограмм забони моли майдаи шохдор, 12 килограмм партовҳои аз калла ҷудо кардашуда, 51 килограмм сангдони мурғ, 165 килограмм дили мурғ барои ба муомилот баровардан нигоҳдорӣ мешуд, ки маркази ташхиси бехатарии озуқаворӣ дар вилояти Суғд ҷавобгӯ набудани ин маҳсулотро ба талаботи бехатарии истеъмолкунандагон хулоса додааст. Гумонбар шуда Муҳсинҷон Тоҷибоев бо омезиш додани маҳсулотҳои мазкур қимат тайёр намуда, онро вориди бозори истеъмолӣ мегардонид. Маҳсулоти истеҳсолгарӣ куҷо месупориш? Панҷшанбе. аз таҷрибаи ҳаётӣ медонем, ки маҳсулоте, ки ба талаботи бехатарӣ ҷавобгӯ нест, барои паҳн гаштани ҳар гуна касалиҳо замина гузошта, ҳаёту саломатии истеъмолкунандагонро дар хатар мегузорад. ҳар нафар бояд донад, ки даромади бар ивази зиён ба саломатии ҷамъият ба даст омада баракат дошта наметавонад.